Салом алейкум дӯстон. Як бор бинем ки мақсад паракбориш дesa дар шаҳри Ваҳдат. Намедонам чи яй офати табиӣ яй кадом тараф омад. Ҳамин Ваҳдат ай ӯзи шаҳри Ваҳдат деҳаи ҳамон шаҳре. Хушрӯ нигоҳ кунед аз сёмкасоз наомадагиене ки агар ба диққат бошен чихел меги рехтесай борон баринам хе шапаракой масалан я намуд шапаракай на ки намедонам чи намудам я намуд шапаракай ҳамашон ҳамин бовар кунед чихел гуфта мешавад ҳама нападат кардесян мақсад дарахто даштесян нимеш деволо даштесян ранги борон боридеса агар аҳамият битен хе мебини так кач сои сёмкамон камтар безима хай нашуди камтар ӯзкунӣ мекунем ӯзи ба диққат тамошо кунед на тарафи дарахта ӯзбиниш сёмка мекунам чия дарахто даштеста дарахт мераванд ҳама каса бисёр аёхида таво бисёра ки дар экран просто нагалдеса баро